рӯзи 25 июл дар Олимпиадаи Токио ду мужзани тоҷик дар давраи муқаддамотӣ рақобат карданд. Нахуст Баҳодур Усмонов дар вазни то 63 кило бо Леонел Сантос Нунес аз доминанткан вориди сабқат шуд. Ин қувваозмоӣ бо пирӯзии Баҳодур бо ҳисоби 4-1 хотима ёфт. Мужзани тоҷик ба давраи баъдӣ роҳ ёфт. Сипас Шаҳбоз Неъматуллоев дар вазни то 81 кило бо Даксиан Чен аз Чин вориди рақобат шуд. Дар ин сабқат намояндаи Чин бо ҳисоби 4-0 ғолиб омад. Шабоз аз ҳаққи ширкат дар давраи баъдӣ маҳрум гашт. Мужзани дигари тоҷик Сиёвуш Зуҳуров писари Бексабур раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон 29 июл дар вазни беш аз 91 кило қувваозмоиро шурӯъ мекунад. Рақибаш Мурод Алиев аз Фаронса аст. Аз байни паҳлавонони тоҷик нахустин шуда Сомон Маҳмадбеков рӯзи 26 июл ба сабқат сар хоҳад кард. Баъдан Акмал Муродов 27 июл ба рақобат мепардозад. дар ҳамин ҳол дар Олимпиадаи Токио варзишгарони 33 кишвар медал ба даст оварданд. Аз рӯи ҳисоби медалҳо бо дар назардошти сифати онҳо мунтахаби Ҷопон дар мақоми аввал аст. Намояндагони ин кишвар 4 медал аз ҷумла 3 тилло ва 1 нуқра гирифтанд. мақоми дуввумро мунтахаби Чин бо касби 5 медал аз они худ кардааст ва мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо касби 7 медал дар мақоми севум қарор дорад.